Imshab Channel. Boa tarde, Comron. Come é seu treinamento para as Olimpíadas? Obrigado, trabalhei muito duro e não permite alcançar bons resultados. Você se considera o melhor atleta? Não, eu não penso assim, pelo contrário, estou certo de que eu sou o melhor atleta. O Tajiquistão. Não, em todo o mundo. Hoje além de boa farmácia, diga o que maestro foi. Crute e bonita luta. Quer dizer, sim, estive expandindo por isso, quero trazer obrigado. Saro Comron, agora acordar. Então, шановні азиз, мо ходіозір бо комрон шоюш топирон маш кардем ки баъд аз оне ки дар олимпиадаи соли 2016 тобистон дар Бразилия иштирок мекунад, чӣ гуна бояд суҳбат кунад, чӣ гуна бояд чиё гуфта шавад. Гӯё ки мо бо ҳам забони бразилиягиро медонем, а? Зури бад медонем. Тамошобинони азиз, як ибораи дигар мондааст ки мо барои шумо гӯем, инро имрӯз ман неву комрон шоюш топирон мегӯяд. Оғоз мекунем. Imshab. Салом арз мекунам ба кулли тамошобинони шабакаи якуми телевизиони Тоҷикистон. Ин аст барномаи имшаб, рӯзи якшанбе, соат бошад, соат дер аст рости гап. Ва паго бошад, оғози ҳафтаи корӣ аст, рӯзи душанбе, рӯзи вазнин ва ман фикр мекунам ки дар ин шоми якшанбе пеш аз хоб рафтан, пеш аз ҳама бояд ки таби шумо болида бошад, асабҳоятон ором ва барои ёрии шумо чун ҳар вақта омода шудааст барномаи имшаб. Ман сараввал ташаккур мегӯям барои мусиқачиёни гурӯҳи бахт зери роҳбарии Убайдулло Иброҳимов. Ташаккур барои шумо ки пайваста намоиши махсуси барномаи имшабро омода мекунед ва муроҷиат мекунам ба кулли тамошобинони азизи шабакаи якуми телевизиони Тоҷикистон. интихоби шумо пеш аз ҳама дуруст аст, зеро худи ҳозир тамошо карда истодаед моро. Барои он ки интихоби шумо боз ҳам дурусттар шавад, пайваста бо мо бошед. Дар пеш шуморо интизор аст бахшҳои шавқовар, хабарҳои ҷолиб, меҳмони шавқовар ва пеш аз ҳама мусиқии шавқовар дар охири барнома. Ин аст барномаи имшаб ва мо оғоз мекунем. Imshab. чун ҳар вақта барномаи имшаб ва чун ҳар вақта бахши хабарӣ. Хабаре ки худи ҳозир мо барошо пешниҳод мекунем, ин хабар пайвастагӣ дорад бо дӯстдорони варзиши футбол. Дастаи афсалагӣ бозиро 1-6 бохта истода буд, аммо дар 27 дақиқаи охири бозӣ даста 7 голи дигар зад ва бо ҳисоби 8-6 рақиби худро мағлуб сохт. муъҷизаҳо дар ҳама ҷо мешаванд ва дар футбол чунин муъҷиза бори аввал аст ки дар 27 дақиқа 7 голи дигар занад. дастаи Gold Coast, дастаи Holland Parkро дар ин бозӣ ба таври муъҷизанок мағлуб сохт. ман худи ҳозир мегӯям ки бисёртар чунин муъҷизаҳо шаванд, чунин муъҷизаҳо бо футболи тоҷик ҳам шавад. яку якбора шавад ки дар 1 дақиқа Нуриддин Давронов, Дилшод Восиев ё ин ки Фатҳулло Фатҳуллоев ягон футболисти дигари мо 8 гол зананду баъдан 8-8 шавад. дӯстони гиромӣ, хабари навбатӣ махсус барои шумо. шаҳрванди 24-солаи Британияи Кабир Грэм Хьюз якумин одаме аст ки тамоми мамлакатҳои оламро ба пуррагӣ сайр кардааст. Тасаввур карда истодед, 201 давлат
201 давлати дунё ва дар 201 давлати дунё ӯ буд ва қайд кардан ҷоиз аст ки сайри худро дар синни 18 солагиаш оғоз кардааст. Тасаввур кунед, дар синни 18 солагӣ сайр кардани худро оғоз кард ва дар синни 24 солагиаш дар ҳамаи мамлакатҳои дунё буд. Грем Хьюз бо ин амали худ рекорди ҷаҳониро зад. Чӣ мегӯяд барои чӣ? Барои он ки 256 000 километр роҳро ӯ бе ҳавопаймо, яъне бе тайёра тай намуд. Ман аслан мегӯям барои шаҳрванди Британияи Кабир, ки 24 сол аст ва аллакай дар тамоми дунё буд ва ин амали худро Грем Хьюз чунин шарҳ медиҳад ки мегӯяд агар инсон бешубҳа хоҳиш дошта бошад, ӯ метавонад ки ба дилхоҳ мақсади худ расад. Ва имрӯз мо дидем ки ӯ ба орзуи худ расид ва тамоми дунёро сайр кард. Бисёр нафарҳо вақте ки кормандони ё ин ки ровиёни машҳури барномаи Орел и решка ба Тоҷикистон омада буданд, ҳамагон рафтан акс гирифтан, ана бо ки акс гирифтан лозим асту донед инро ба ин нафар. Тамошобинони азиз, мо баъд аз чанд лаҳзаи дигар шуморо ҳамроҳӣ мекунем бо меҳмони махсуси мо ки шумо ин меҳмонро бениҳоят зиёд интизор будед. Бо мо бошед. Имшаб. барномаи имшаб дар шабакаи якуми телевизионии Тоҷикистон бо шумо Борис Усмонов ва гуфтаниро дорам ки хабарҳои хуш зиёд ҳастанд. Чанд хабари шавқоварро ман барои шумо қироат намудам ва худи ҳозир як хабари хуши дигар. Варзишгари номӣ, ман фикр мекунам чунин варзишгарон дар як аср шояд ки ба Тоҷикистон як маротиба биёянд ва ин шахсияти маъруф мувофиқи дархости зиёди мухлисони барномаи имшаб, мувофиқи дархости ҳаводорони ин нафар ки пайваста аз варзиши ин нафар пайгирӣ мекунанд ва аз дастовардҳои ин нафар, аз муваффақиятҳои ин нафар мефахранд. Ман низ ҳамчун як шаҳрванди ҷумҳурии Тоҷикистон имрӯз шод аз он ҳастам ки дар меҳмонии барномаи имшаб варзишгари маъруфи шинохта, нафаре ки пайваста кӯшиш мекунад ки обрӯи Тоҷикистон, эътибори Тоҷикистонро дар арсаи ҷаҳонӣ боло бардорад ва ин нафар як нафари хоксор аст сараввал ва дуюмин нафари воқеан ҳам боқувват Комроншоҳи Устопириён. Ман шуморо хушомадед мегӯям ба барномаи имшаб. Ман имрӯз ҳаракат мекунам ки камтар шӯхӣ кунам. Барои чӣ аллакай ҳамагон медонанд, агар хоҳӣ ки муборис ягон қисми баданат осеб набинад, ҳатман бо Комроншоҳи Устопириён як суҳбати самимонаи ҷиддӣ кун. Вале ман фикр мекунам ки имрӯз ба қавле ки шумо мегӯед брасоккунӣ намешавад. Намешавад, хайрат. Ин тавр ки бошад бениҳоят хуб. Ман сараввал шуморо бори дигар хушомадед мегӯям ва рости гап саволҳо зиёд буданд. Агар росташро гӯем, дар меҳмонии мо буданд сарояндагон, буданд тоҷирон, буданд нафароне ки дар соҳаҳои гуногун фаъолият мекунанд, аммо аз лиҳози навиштани савол шумо рақами як рекорд гузаштед. Ин аз он шаҳодат медиҳад ки ҳамагон аз варзиши шумо огоҳ ҳастанд ва пайваста аз муваффақиятҳои шумо пайгирӣ мекунанд ва ман фикр кардам вақте ки ягон сарояндаи мо зеборо мемондем, саволҳо зиёд мешуданд, вале ин навбат мо як нафареро мондем ки ба қавле ки мегӯянд то як андоза ба Арнольд Шварценеггер монанд аст, то як андоза боз ба ягон нафаре ки дар боевикҳои Голливуд бозӣ мекунад. Вале ба ҳама ин нигоҳ накарда саволҳо зиёд буданд. Мо чун ҳар вақта ҳамашро интихоб карда наметавонем, вақт танг аст ва мо саволҳоро интихоб кардем ки то як андоза шавқовар ҳастанд ва ягон паҳлӯи нави шуморо барои мо, барои тамошобинон мекушояд. Хушомадед бор дигар. Як таманниёти нек, як саломи гарми ҷӯшон барои кулли тамошобинони шабакаи якуми телевизиони Тоҷикистон. ман саломи дуруди худро ба тамоми мухлисони шабакаи аввал барномаи имшаб ва ба тамоми мухлисони варзиш тоҷик саломи гарми ҷӯшони худро расонидам. Беҳтарин. Нав аз мусобиқа омадед, ҳа? албатта. Дар гардани шумо як чиз овезон аст. албатта ман аз санаи 13 то 17 моҳи апрели соли ҷорӣ дар чемпионати Осиё дар шаҳри Ташкенти ҷумҳурии Ӯзбекистон иштирок кардам ва ба унвони гирифтани қаҳрамони Осиё сазовор гаштам. Дӯстони гиромӣ, ман як сирро барои шумо фоҳиш мекунам. Дар таърихи Тоҷикистон бори аввал аст ки дар мусобиқаи Осиё сазовори медали тилло гардад варзишгари тоҷик. Ман фикр мекунам ки ин боиси ифтихор аст. Биёед як кафкоби мезанем бо ҳам. қарсак мефорад. хуб, ман мехоҳам ки манам як бор пӯшам бакунам. қаҳрамонони сохта. Худи ҳозир мисоли бисёри нафароне ки мекунанд.
گویا که من غالب برآمدم در یگان مسابقه. السلام علیکم. تشکر تشکر زیاد. من خودم میگم تشکر میگم. رحمت شاگردا و رحمت. تشکر زیاد. من با نزدیکی در آسیا سزاواری جای یکم گشتم و من تشکر میگم برای مربی من، برای کامرانشوی استوپیریون. انا سزاواری جای یکم گشتیم در مسابقه اوید با سخنگویی در آسیا شده بود. ولی به هر حال من تبریک میگم. احسن برای شما کامرانشو. شوخی یک طرف. Просим всех встать, звучит гимн Таджикистана. اکنون میگذاریم با سوال ها. علیجان سعیدов нафари аввалине ки савол додааст. Салом алейкум комроншо. Худо бародар дар оянда мисли Саидмумин Раҳимов номи бузурги миллати тоҷикро баланд бардоред. Ҳама вақт сиҳату саломат бошед. Чӣ муроду мақсаде доред, ба муроду мақсадатон расед. Тамоми мардуми тоҷик бо шумо ҳастанд, боварӣ доранд, дастгирӣ мекунанд ва дар ҳақиқат пайваста дуо мекунанд ки шумо ҳамеша сиҳат ва саломат бошед. Шер бачаи тоҷик нависанд. Ин як таманниёт аст. ташаккури зиёд. Ташаккур. Аҳмадзода Умедҷон, воқеан Комроншо ифтихори миллат аст. Ин марди майдонро мардуми Тоҷикистон дар Рио 2016 мебинанд ё не навистанд? Аллакай ҳа. иншоаллоҳ мо на танҳо мебинанд. иншоаллоҳ мо кӯшиш мекунем ки барои ватани собистдолори худ як барги сабз, як медал ҳадя кунем. Раҳмон Саидов, орзуи аввалин дар зиндагиятон кадом аст навистанд? Якумин орзуи масалан аввалин дараҷаи шумо ниқтараш. орзуи аввалини ман дар кӯдакӣ мехостам мисли устод Шодравон Саидмумин Раҳимов чемпиони ҷаҳон гардам ва шукронаи худо ки ман 7 маротиба чемпиони ҷаҳон гаштам. 7 маротиба чемпиони ҷаҳон гаштаст нафар. Чунин хоксовона гуфта истодаӣ. ташаккури зиёд бародар. орзуи ман амалӣ гардид. орзуят амалӣ гардид. беҳтарин. ва саволи навбатӣ, аз кадом кори накардаатон афсӯс мехӯред? ҳаст ягон коре ки ту накарда будӣ? гӯй ки муборизро чунон мехоҳам ки вале мутаассифона. ҳама корҳо дар пешанд. иншоаллоҳ ҳама корҳо то ҳол афсӯс нахӯрдаам. иншоаллоҳ бояд нахӯрам афсӯс. то ҳол афсӯс нахӯрдаед. шумо як варзишгари калон, ба фикри шумо пешравии варзиш аз худи одам вобастагӣ дорад ё ин ки аз давлат? аз худи одам. аз худи инсон вобастагӣ дорад. албатта ҳар як варзишгар, ҳар як одам агар сидқан ба мо як коре ки мақсад мегузорад, ба мақсадаш мерасад. агар ба шарте ки мақсад дошта бошад. мақсад дошта бошад. онгӯ дастгирӣ аз ҷониби давлат ҳам мешавад, аз ҷониби албатта вақте ки масалан варзишгар ба қуллаи масалан аввалан бояд чемпиони шаҳрӣ шавӣ, баъд вилоятӣ, баъд ҷумҳурӣ мешавӣ, давлат туро дастгирӣ мекард ба мусобиқаҳои байналмилалӣ рафтан. фаҳмам. ва саволи дигар аз Илҳом Шафиев. Комроншо, мисли шумо дзюдоист мебошам, навистани нафар. агар метавонистед камтар дар бораи ғолибият, яъне чӣ тавр метавон дар мусобиқаҳо ғолибиятро ба даст овардан суҳбат мекардед ва умед бар он мебандам ки масиҳатҳои шумо маро илҳоми тоза мебахшанду агар насиб бошад баъд аз тавсияҳои шумо ман ҳам ғолиби ягон озмуни варзишӣ хоҳам шуд навистанд. тавсияи касбии ту. бояд дар машқҳои дастаҷамъӣ бисёр иштирок кард, дар тамринҳои берун аз ҷумҳурӣ. бояд бо рақибони зур машқ кунӣ. бо зур машқ кунӣ, зур мешӣ. бо зур машқ кунӣ, зур мешавӣ. умуман пайваста кӯшиш кунанд ки меҳнат кардан ва бо ҳарифони пурқувват бисёртар тамрин кардан дар кор. масалан реҷаи ту айни замон чӣ гуна аст? масалан саҳар аз хоб хести, баъдан чӣ кор кардӣ? саҳар аз хоб мехезам соати чанд? соати 8. соати 8. ман фикр кардам мисли ман ба вақта как соати 2. соати 8 мехезам, наҳорӣ мекунам. наҳорӣ мекунӣ?
соати 10. масалан дар наҳорӣ чӣ мехӯранд одатан варзишгарон? хӯроки варзишгарон фарқ мекунад аз хӯроки нафарони оддӣ? творог сметана мехӯрам қаймоқгӯ ва блинчик мехӯрам. блинчик, творог, яъне ки асосан маҳсулотҳои ширӣ мехӯред. наҳорӣ кардем баъдан соати 10 бошад машқамро оғоз мекунам то соати 12 2 соат. хуш. баъд мебарам либосҳоро иваз карда ба хӯроки нисфирӯзӣ. хӯроки нисфирӯзӣ мехӯред? баъд мебиям соати 2 1 соат 2 соат истироҳат мекунам. соати 3 дар толори Устопириён дар шаҳри Хуҷанд. дар он ҷо ҷавонон ҳастанд, ба онҳо ягон хел кӯмак мекунам, ягон усули навро нишон медиҳам. ва соати 5 бошад худам бо дастаи тими вилоят тамрин мекунам. як рӯзе ҳаст ки башкам рӯзҳои истироҳатӣ ҳам ҳаст ё ин ки не? фақат рӯзи чоршанбе 2 маротиба не 1 маротиба медавам мекунед. шанбе ва якшанбе ҳам? шанбе бошад саҳронӣ медавонем, бегаӣ ба ҳаммом меравем барои барқарор шудан, барои барқарор кардани қувва. яъне ки агар хел ҳаматиам хариб ки рӯзи якшанбе фақат истироҳат аст. якшанбе рӯзи дароз ман фикр мекунам ки хоб мекунӣ. не ба қишлоқ ба пеши падар модар меравем. беҳтарин. ман зиндагии бисёр дафъа фикр мекунам ки баъзоне ки варзишгар шуди дигар чаро меҳнат кардан лозим аст. бори дигар аз ин шаҳодат медиҳад. хуш, саволи навбатӣ ба мо навистанд Сайф Давлатов. дуруди ман ба шумо чунин савол дорам навистанд. аз забони ҷопонӣ калимаи дзюдо чӣ гуна тарҷума мешавад ва дзюдо аз ҷиу-ҷитсу чӣ фарқ дорад? ҷуҷитсу ин намуди гӯштини Бразилия аст. ин бразилиягӣ фақат ладдиҳи дасту пой ва буқӣ кардан душашпирён мегам. хуш. дзюдо бошад ин намуди гӯштини ҷапониҳо аст. ҷопонӣ ҷопонӣ. вале дар ин мусобиқае ки ба наздикӣ шуда буд ту барои сазовори ҷои якум шудан бо шаҳрванди ҷопон мусобиқа асосгузори ин намуди гӯштин аз давлати ҷапон буд. ман бо ин ҳарифи худ соли 2012 як бор қувозмоӣ карда будам ва дар ин ҳарифи худ мағлуб гашта будам дар байни ҷавонон. хуш. ва имсол хушбахтона манро мағлуб кардам. беҳтарин, ман табрик мекунам. нафари навбатӣ Амриддин Наимов. чӣ хеле ки мо медонем шумо аз хурдӣ намуди гӯштини самбо машқ мекардед. баъдан вақте бузург шудед ба намуди дзюдо гузаштед. мехостам фаҳмам ки кадоме аз инҳо ба шумо душвортар аст? гӯштин ҳамаш душвор аст, ҳамаш қайинтар аст, чунки бояд ҳаматарафа омода бошӣ. хуш. ман то соли 2013 дар риштаи самбо ҳам баромад мекардам. гӯштини самбо ҳам ҷиддӣ аст, сахт аст, ҳарифҳои пурқувват дорад. ва гӯштини дзюдо бошад ин намуди олимпия аст. мо ҳаракат кардем 5 маротиба дар риштаи самбо чемпиони ҷаҳон гаштам. 2 маротиба байни ҷавонон, 2 маротиба наврасон ва 1 маротиба байни ситораҳои самбои дунё чемпиони ҷаҳон гаштам. саг мезанам. ман давом метиҳем. нафари дигар Хуршед Ибрагимов ба мо менависанд. дар дили шумо кӣ ишқи гӯштинро андохт? оилаи мо оилаи варзишгар аст. падарам, бобом, бародарам ин намуди гӯштинро тамрин мекунанд. мо давомдиҳандаи кори онҳо мебошем. албатта вақте ки бародарам ба мусобиқаҳо ба хориҷ сафар мекард, манам мехостам мисли бародарам равам ба мусобиқаҳо. ҳозир чанд сола ҳастӣ? 23 сола. 23. дар синни 23 ин нафар чанд медал дорӣ? ҳисоб накардем? зиёда аз 70. зиёда аз 70 медал дорад ин нафар ва 7 маротиба чемпиони ҷаҳон гаштааст. давом метиҳем. саволи дигари Хуршед. шумо мехостед машқро тамоман баҳс кардану ягон намуди бизнес ё ин ки кор кардан? не, дар сар ин хеле фикр нест. фақат мақсад олимпиада буд. бо мо 23 солаем. олимпиадаи дигарам 2020 ба нақша дорем. 27 сола мешавем. мо умед баро мевадем ки ба муваффақиятҳои зиёд ноил мегардед ва айни замон масалан ту аллакай як варзишгари машҳур, варзишгари шинохта. ман гуфта метавонам бешу ки дар гӯштини дзюдо аллакай рақами 1. ту намехоҳӣ ки ягон мактаби шахсии худро кушоӣ, ки масалан намедонам мактаби наврасон ё ки мактаби ҷавонон ҳаст. дар шаҳри Хуҷанд дар маҳаллаи 20 микрорайон толори варзиши намудҳои гӯштини Устопириён аст. ва дар ноҳияи Ҷабор Расулов дар Зодгон дар деҳаи Ланглиф, онҷо кохи варзиши Ланглиф аст. онҷо падарам соли 1989
он толорро сохта буданд. Дар он ҷо зиёда аз 22 мураббӣ аст. ҳамаи ҳамдиягони ман дар он ҷо беғайр аз толори варзиши намудҳои гӯштин дигар мактаби миёна аст. ҳама ҷавонон наврасон ба намуди гӯштин шомил мешаванд. зиёда аз 300 нафар ҳар рӯз дар толор машқ мекунанд. беҳтарин. давом метиҳем. раҳмон саидов, ассалому алайкум. Комроншо, талаб дорам ки бигзор пайваста солим бошед ва он орзуе ки доред ба он орзуҳоятон бирасед. Як савол дорам намисани нафар. Барои пешравии варзиш дар Тоҷикистон чӣ намерасад ва чӣ чораҳоро бояд андешид? Бозам барои ин ки варзиш дар Тоҷикистон рушд кунад. сараввал ҷавонон бояд хуб машқ кунанд, тамрин кунанд. вақте ки ту нағз баромад кардӣ, ҳам сарпараст ба назди ту мебиёд, ҳам мураббиҳои хуб мебиёнд ки туро хуб омода кунанд. яъне ки ягон мушкилӣ нест, танҳо боз ҳам аз худи инсон вобастагӣ дорад. аз худи инсон вобаста аст. вақте ки варзишгар хуб баромад накунад, ҳатман як соҳибкор ё ягон шахси олумақом мебиёд, ӯро дастгирӣ мекунад. хушфаҳмо. Абдуллоев азиз, акаи Комроншо, шумо дар вақти мактабхонӣ ҷанг мекардед навистам ва фикри худиёро баён мекардед ки дар ин мавзӯъ дар бораи ҷавонҳои ҳозире ки бисёртар ҷанг мекунанд дар мактаб, дар дигар ҷойҳо. ман ба тамоми ҷавонони Тоҷикистон гуфтаниам ки ин ҳамаш ҷангу ҷанҷол дурӯғ аст. ҷавонон ҳама биёен дар толорҳои на танҳо намуди гӯштин зудо ба варзиш машғул шавем, парчами давлатамонро бардорем. вақте ки дар мусобиқаҳои байналмилалӣ парчами Тоҷикистон ба боло меравад, аз он хушбахттарин инсон дигар нест. дар он ҳолат намедонӣ чӣ кор карданатро. ба қавле ки зури сиф набошеду чемпиони ҷаҳон бошед. дуруст. давом метиҳем. нафари дигар, Абдуқосим Носиров, саволи навбатӣ. кадоме аз мусобиқаҳои пурзури шумо хотирмон буд? ҳамаи мусобиқа хотирмон ҳастанд. дар як мусобиқа ғолиб мебароед, дар як мусобиқа мебозӣ. варзиш ҳамин аст, як рӯз қаҳрамон ҳасти, як рӯз мағлуб мешӣ. лаҳзаҳои фаромӯшнашаванда, аввалин бор соли 2010 чемпиони ҷаҳон гаштам дар Гурҷистон. рӯзи фаромӯшнашаванда буд барои ман. яъне ки ин мусобиқа ҳам вазнин буд, барои ту душвор буд. ҳам якумин бор ба унвони гирифтани қаҳрамон ҷаҳон буд. беҳтарин. далер бохтарӣ, дуруди бепоён. бародар Комроншо, шумо яке аз варзишгарони беҳтарин ҳастед, номбардори миллату ватан ва мо бо шумо мефахрем. раҳмат ки ҳастед. ташаккури зиёд. соли беҳтарин буд. таманниётҳо бисёр дафъаро таманниёт мекунанд, боси мегӯянд ки агар ягон саволи ноҷот дода монанд ба Комроншо баъд чӣ мешавад? дорем саволам кам, фақат таманниёт. Комронҷон беҳтарин. саволи навбатӣ, Нигора Ғафурова навистанд ба мо. барои шумо аз ҳама чизи асосӣ дар зиндагӣ чист? дар зиндагӣ чизи асосӣ саломатӣ аст. саломатӣ. саломатӣ бошад ҳамаш мешавад. саломатӣ бошад ҳамаш мешавад. яъне ки барои шумо пул, дигару дигар унсурҳо на он қадар ҳам муҳим аст. саломатӣ бошад ҳамаш мешавад. фирӯз Абдуллоев ба мо менависанд саволи навбатӣ. мегӯянд ки дар вақти мусобиқаҳо баъзе ҳакамон ба хатогиҳо роҳ медиҳанд. шумо ба ин чӣ гуна нигоҳ мекунед? албатта дар бисёр мусобиқаҳо доваро ноҳақӣ мекунанд. кадом чиз сабаб мешавад ки чунин ноҳақӣ карда мешавад? масалан дар ҳамун давлате ки дар мусобиқа мешавад, бо ҳамун мизбон гӯштин мегирӣ, хуш. бо ҳамун бисёртар ноҳақӣ мекунанд. тарафгирӣ бисёр мекунанд. ва тарафи мизбон шаҳрванди худашонро мегиранд. хуб, яъне нигоҳи ту ба ин чиз шаффоф аст. бигзор ки варзиш ҳақиқат дошта бошад. беҳтарин. Масрур Идибеков ба мо менависанд, Тоҷикистон метавонад дар давоми 5 сол дар ҷудо дар ҷаҳон якум ҷойро гирад? ҳеҷ кас намедонад фардо чӣ мешавад, баъди як соат чӣ мешавад. паҳлавонони тоҷик беҳтарин паҳлавонанд. шароитҳои хуб дошта бошанд, ҳамаш мешавад. Зафар Собир ба мо навистанд. Ассалому алайкум бародари азизу меҳрубон Комроншо. барои шумо пеш аз ҳама пирӯзиҳоро таманно дорам. бигзор доимо бо иқбол бошед ва дар зиндагӣ ягон чиз натавонад ки шуморо роҳ афтода гардонад. ташаккури зиёд мегӯем Зафарҷон. дар ин ҷо савол доданд ки машқи худро дар куҷо идома дода истодаед айни замон? айни замон дар шаҳри Хуҷанд, дар толори варзиши Устопириён. дар шаҳри Хуҷанд. ва як саволи дигар, ва ҳарифи пурқуввати шумо дар вазни 90 килограмм аз варзишгарони байналмилалӣ ки аст?
киро рақиби рақами яки худ ҳисоб мекунед дар вазни худ? паҳлавони гурҷӣ, паҳлавони юнонӣ ва паҳлавони ҷопонӣ. ҷопонӣ. 3 нафар. Умедҷон Давлатов, Комроншоҳ, чӣ гуна ҳиссиёти шуморо фарогир мешавад баъди ғолиб омадан ва парчами Тоҷикистонро боло бардоштан ва суруди миллии мо ҳангоме ки садо медиҳад, шумо чӣ ҳис мекунед? Он вақт он ҳиссиётро гуфта намешавад. Одам чӣ хел худашро ҳис мекунад. Як ҳисси баланди ватандӯстӣ. Як ҳиссиёти фахра. Бале. Хуб, саволи дигар. Али Муҳаммад Чориев, шом ба хайр навистанд, Мубориз ва Комроншоҳ. Ман ба шумо савол дорам. Аз ҳам усулҳое ки барои шумо писанд ҳастанд, кадом усулҳо? Фақат гӯю нишон надиҳ. усулҳои бо забони ҷапонӣ мегӯянд ва учимата бошад ба забони ҷапонӣ. Ман фикр кардам усули вай ҳаст. Усули вай. Ба забони русӣ падхават мегӯям, бо забони тоҷикӣ ҳалоки дуруни пой. Беҳтар. Ин усули аз ҳама дӯстдоштаи ту аст ва бисёр аз ин усул истифода мебарӣ. Сирро фош кардӣ. Бисёр фош кардам. ҳарифон нигоҳ мекунанд ҳозир мегӯянд ки ҳатман дар мусобиқаи навбатӣ намемонем ки ин усулҳоро истифода барад. Саволҳо ба итмом расиданд ва худи ҳозир мо бахш дорем ҳамроҳи Комроншоҳ. Гӯштингирони шинохтаи тоҷикро ту то чӣ андоза мешиносӣ ҳамкасбони худро? имшаб бори дигар такрор мекунам, идома дорад барномаи имшаб дар шабакаи якуми телевизиони Тоҷикистон. Имрӯз дар меҳмонии мову шумо гӯштингири шинохтаи тоҷик, варзишгари маъруф Комроншоҳи Устопирён ҳастанд ва худи ҳозир бахши киро мешиносад бо Комроншоҳи Устопирён. акси аввалин. ин паҳлавони маъруфи кишвар, дорандаи медали биринҷии бозии олимпӣ Расул Боқиев мебошад. Расул Боқиев. Мо худи ҳозир месанҷем ки рост ё ин ки рост. Бале, дуруст. Як кафка мезанем дӯстон. Кам кафка бизан. Ташаккур. Акси дуюм. акс ин паҳлавони хуби мо Муҳаммадмурод Абдураҳмонов аст. Муҳаммадмурод Абдураҳмонов. Ин нафар дар кадом нави гӯштин? Гӯштини зудо ва гӯштини миллии имсол Шоҳҷозаи. Ин нафарро шумо баъзан ки гуфтед ки бо гӯштини зудо машғул мешавад, дӯсти худ ҳисоб мекунед ё ин ки не? Албатта ин дӯсти ман аст, бародари ман аст. Фаҳмо. Худ месанҷем ки дуруст ҳаст ё ин ки боз ҳам дуруст. Кафкӯби мезанем. Беҳтарин. Хуш. Ҳамагонро хуб мешиносӣ. Акнун нафари дигар. ин бародари Инам бародара. бародари зарди ман. Бародари зарди ту? Хусрав Хушқадам. Мо ҳамроҳ дар Юнон соли 2013 чемпион ҷаҳон шудем. Дар Тоҷикистон 2 нафар. Ман дар вазни 90 кг, дар вазни 57 кг чемпион ҷаҳон шудем. Ман фикр кардам дар Ҳиндустон ид аст, ҳоли ном дорад, бо рангҳо боз мекунад. Ман фикр кардам ранг шаппак кардед. Вале мутаассифона ин нафар барои чӣ зард ин нафар? Зард аст. Барои ки зард аст. Беҳтарин. Барои ки мебошад. Дуруст. Кафкӯби мезанем дӯстон. Боз ҳам дуруст ҷавоб додед. Аҳсан. Як бор дигар қарсак мезанем. Одамон мегӯянд ки варзишгарон на он қадар ҳам доно ҳастанд, вале Комроншоҳи Устопирён исбот карда истодааст ки қобилияти зеҳнияш хуб аст. Нафари навбатӣ. Ки ҳаст ин нафар? Барои ман медонӣ ҳамашон бисёри нафарҳо барои ман, барои ҳамагон медонӣ чӣ? Паҳлавонҳои ришдори якхела. Барои мо ҳамарӯза дар мусобиқаҳо бо ҳамроҳ ҳастем. ин бародари ман Саидов Саидҷалол аст. инам бародарат аст. мо ҳам тахаллуси ин нафар чӣ аст? Нино. Барои чӣ Нино? Намедонам. Нино мегӯям. Хуб месанҷем ки Нино ҳаст ин нафар ё не? Бале, Нино. Кафкӯби мезанем дӯстон. Аҳсан мегӯям барои Комроншоҳ. Давом метиҳем. ин нафар ки аст? Аз тахаллусаш гуфтангир, агар донӣ. Хоркашев. Тахаллус дар кор нест аллакай. Хоркашев. Наби Муҳаммад. Ягон тахаллус дорад ин нафар? Надорад, а? Месанҷем ки дуруст ё ин ки дуруст аст. Кафкӯби мезанем дӯстон. Аҳсан. Тахаллуси ту чӣ аст? Ман тахаллус надорам. Тахаллус надорем. Ҳатман ягон бо дӯсти ту ҳам суҳбат шудам, баъдан мегӯям ки тахаллусат чӣ аст. Ва акси охирон.
худи худам. ки аст ин нафар? Худам. худатро мешиносӣ? Инам бародари ту аст. Бародари худ. ин бародари ту аст ки пайваста 24 соат новаста аз ҳолатҳои гуногуни зиндагӣ онҳо якҷо ҳастанд. Ин нафар комроншои устопириён, бахши махсуси мо ки ном дошт то чӣ андоза ту дӯстони худ, ҳамкасбони худро мешиносӣ ё ки чӣ хеле гуфтӣ бародарҳои худро мешиносӣ. Идома дорад бахши мо чӣ хеле ки медонем ту дар шабакаи иҷтимоии Facebook саҳифаи расмии худро дорӣ, дар он ҷо бисёр фаъолона мешинӣ, тамошо мекунӣ ва мо якчанд аксҳоеро аз анамон шабакаи иҷтимоии ту гирифтем ва мехоҳем ки ту онҳоро барои мо шарҳ диҳӣ. фикр мекунам акси аввалине ки ту бояд ҳатман барои мо шарҳ диҳӣ. Ин акс бо нафаре ки ин нафарро фикр мекунам ҳамагон мешиносанд. Аввал хусус таксистон. Ростига дар соли 2014 дар шаҳри Парижи давлати Фаронса будем ва дар як тарабхона шидем. Баъд аз вазкашӣ онҷо мехӯрдем ки дар тарабхона дидем. Яке ки омадам ма гуфтам Дидем. комроншо чӣ хел? Мо гуфтем о актёри кинои такси биёд расм гирем бо пурсид дар Усту метавонисти бар дурӯғ ягон гапи дигар мегуфтӣ. Мо бо ҳам ошно ҳастем, як маро даъват мекунад ба Фаронса. ба дурӯғи шавқ надорам. шаф надорӣ. Ба акси навбатӣ дар ин ҷо президенти Федератсияи Русия муҳтарам Путин. бале Инҷо дар чемпионати ҷаҳон соли 2013 дар шаҳри Санкт-Петербурги Федератсияи Русия буд. Раиси Федератсияи Россия Владимир Владимирович ба мо ҳангоми тӯҳфаспорӣ моро табрикот карда. беҳтарин. Хуб, давом метиҳем. Акси навбатӣ ин мураббии ман аст аз шаҳри Москав, аз Федератсияи Русия, Владимир Николаевич Элчининов. ин нафар туро пайваста тайёр мекунад ба мусобиқаҳо. Албатта ин мураббии Расул Боқиев буд, мураббии Неъматулло Асронқулов, Абубакр Раҳмонов ва ин сикли олимпие ки 2016 аст бо ман. Не ки дар Бразилия ҳатман бо ту Бо. ин нафар мешавад. Албатта. беҳтарин. Давом метиҳем. Акси навбатӣ бо ин якумин вохӯри шумо буд бо президент? Не, ин вақти кушодашавии толори варзишӣ дар шаҳри Хуҷанд ҳангоми кушодашавии толор буд ва ман дар ин ҷо сеюмин бор чемпиони ҷаҳон шуда будам. сеюмин бори чемпиони ҷаҳон шуда будӣ? Соли 2012 буд ва пешвои миллат президенти кишвар муҳтарам Эмомали Раҳмон маро табрик карданд. Хуб, беҳтарин. Ман як кафку бизанем. Воқеан ҳам шахсият дар ин ҷо ҳатто падари шумо ҳам ҳастанд, дар ин акс падаратон ҳастанд. То ҷое ки ман медонам падаратон пайваста шуморо роҳнамоӣ мекунанд ба ин риштаи варзиш ва ман аҳсан мегӯям барои шумо ва барои ҳар як нафаре ки барои рушди шумо саҳм гузоштааст. Ва акси навбатӣ инҷо гран-при Қазоқистон буд. Ман аввалин ҷудочие ки дар серияи гран-прикс медали тиллоро гирифт ба ман муяссар гардид соли 2014 ва 300 холи бозии олимпӣ ба ман муяссар гардида буд дар ин мусобиқа. 300 хол гуфта истодаи гӯё ки ман мефаҳмам ки дар гап дар сари чӣ меравад. инҷо Нурбоқӣ аст, ин шогирди мо. ин нафар муҳорибаҳои омехта яъне UFC баромад мекард пеш аз вохӯри финалӣ баромадан ба ринги. Инҷо ҷои аввалро гирифт. яъне ки шумо ба мусобиқа ин нафарро омода карда омода будед? кардем. Фаҳмам, беҳтарин. Давом метиҳем. Акси навбатӣ аксе ки акси аламовар асту дарднок аст. ин дар чемпионати Осиё соли 2015 дар давлати Кувейт барои ҷои сеюм буд. Фаҳмам. Ва акси навбатӣ инҷо дар толори самбо 70 шаҳри Москав бо паҳлавони маъруфи кишвар Расул Боқиев дар ин ҷо машқ кардем бо ҳам. робитаи дӯстии хуб доред? ҳамсӯҳбат мешавед? Мусобиқат мешавад. фаҳмам. Ман ташаккур мегӯям барои тамошо. аксҳо ҳам ба итмом расид. медал дар дасти ман. Барои ту. Шукрган, хуш омадед. Тамошобинони азизи шабакаи якуми телевизиони Тоҷикистон, имрӯз дар меҳмонии мо шумо варзишгари машҳур, варзишгаре ки ман фикр мекунам ки ояндаи дурахшони навъи варзиши гӯштини дзюдо маҳз ба китф ба дасти ин нафар дода шудааст ва
мо умед баро мебандем ки зеро нафарони ангушшумор дар олимпиадае ки дар Бразилия баргузор мегардад дар тобистон ҳастанд. Яке аз онҳо Дилшод Назаров, гурспартои маъруфи мо, ва дуюмин ин нафар Комроншои Устопирион. Танҳо ду нафар ҳастанд. Ман имрӯз барои Комроншо чихеле ки аллакай бо як медали тилло ба барномаи мо омадӣ, умед баро мебандем ки тобистон ҳатман бо медали тиллои дигар аз олимпиадае ки дар Бразилия баргузор мегардад ба назди мо мебиёӣ. мо умед баро мебандем ҳамагон, ҳар як шаҳрванди ҷумҳурии Тоҷикистон омода аст ки дастгирӣ кунад, омода аст ки дуо кунад бо анамин суханое ки муваффақият барои ту хонам. Ин фикр мекунам барои ту аллакай як илҳом мебахшад, боз ҳам туро пурқувваттар мекунад. мо умед мебандем ва зеро ки шахсан ту бисёр чӣ вобастагӣ дорад ва умед баро мебандем ки он мақсаде ки ту гузоштӣ ки дар ин мусобиқа иштирок кунӣ натиҷаи дилхоҳ медиҳад. ва ман бори дигар ташаккур мегӯям барои ки ба барномаи имшаб омадӣ. имрӯз барномаи мо каме дар охир ҷиддитар шуд, зеро ки масъалае ки мо имрӯз матраҳ карда истодем ин масъалаи ҷиддӣ аст. фикр мекунам ин кори ту баъд аз оне ки чемпиони Осиё шуди аллакай таърихӣ аст ва дар олимпиада агар ғолиб оӣ ин дучанд таърихӣ мегардад ва номи ту абадан мемонад. ва чихеле ки ту гуфтӣ дар олимпиада ҷои аввал гирифтан яке аз орзуҳои ту аст. мо умед баро мебандем ки ин орзуҳо амалӣ мешаванд. дар охир як таманниёти неки ту ба кулли тамошобинони шабакаи якуми телевизиони Тоҷикистон ва махсусан ҳаводорони барномаи имшаб. ҳамеша бо барномаи имшаб бошед ва худованд ба шумо умри дароз, ризқи фароз диҳад. ва мо варзишгарон кӯшиш мекунем ки боз ҳам дар сатҳи байналмилалӣ давлати худро намояндагӣ кунем ва парчами азизамонро ба боло бардорем. ташаккур мегӯям. тамошобинони азиз, дар охир навори мусиқавии Каримҷон Саидов, яке аз сарандаҳои шинохта ҷавон аст, махсус барои шумо пешниҳод мешавад. ин буд барномаи имшаб ва пайваста бо он бошед то ҳафтаи дигар. хайр. имшаб Imshab Channel.